ҳар саҳаре ки мерасад тоза саломи зиндагист. парчами шамси ховарон зиннати боми зиндагист. боз ба азми тозае субҳ ба дар шавад зидар. хуфтаи шоми зиндагӣ теғи ниёми зиндагист. бо ин шеър воқеан дар ин субҳидам дигарбора латофату назокати забони тоҷикиро пеши назарҳо ба ҷилва овардем. бале, дониста қироат кардам, Фарҳод. ба чӣ хотир? медонистам ки имрӯз ҳамчун рӯзи забони давлатӣ аст ва ту бо шунидани ин шеър ҳатман ки аз ана ҳамин бузургиву ширинии забони модарӣ ёдовар мешавӣ. воқеан пас аз шунидани шеъре ҳарфе ё матлабе бо ин забони ширадор намешавад ки хомӯш истод Фарида. бале, воқеан забони мо забони ширин аст, ширадор аст ва бо ҷаззобияти худ дилҳоро тасхир карда асир мегирад. ин забон забонест ки инсонҳоро ба бедорӣ талқин мекунад. зеботар аз ин тасвир мешавад ҷуст ки субҳ боз ба азми тоза аз дар ба дар мешавад. ин қудрати забони тоҷикӣ аст ки эҷодкорро хушзавқ мекунад то ба зеботарин вожаҳо рангинтарин маъниҳоро ба қалам диҳад ва дилҳоро ба ваҷд оварад. таҷлили рӯзи забони тоҷикӣ гиромӣ доштани ҳамин муқаддастарин сарвати миллат забони модарӣ аст. забоне ки дар замони соҳибистиқлолӣ аз таваҷҷӯҳи бештаре бархурдор гардид ва мақоми устувортарро касб кард. Фарҳод, бед набошад аз коргардони барнома хоҳиш кунем ки ин субҳро бо пешниҳоди суруде дар васфи забон оғоз бахшем. бигзор марҳамат. бинандаҳои азиз, дар ин субҳи идона, дар ин субҳи ҷашни моро ҳамроҳ бошед то аз ин ганҷинаи бузурги миллат бардоштҳо кунед. субҳи босафоятон муборак, ҳамдиёрони азиз. زبانی تاجیکی آیین و هم فرهنگی ما این زبان زندگی ناموس و آرو ننگی ما.
агар мо хоҳем ки ба тамрини бадан машғул шавем, беҳтар мебуд қабл аз он аз вазъи ҳаво огоҳ шавем. бале. чунки аксаран варзиши пагоирӯзиро дар ҳавои тоза мегузаронанд. агар ҳаво аз меъёр зиёд сард бошад, бешак ба саломатиамон зарар мерасонад. Фарҳод, ҳастанд одамоне ки дар зери борон ва дар ҳавои салқин тамрин карданро меписанданд. ту ҳамин хел гап задӣ ки мабодо ҳаво каме борон гирад, дигар касе дар ҳавои тоза варзиши сабук намекунад. фарида, якум ин ки ман ҳавои ё ин ки сардии аз меъёр зиёд гуфтам. дуюм ин ки ҳеҷ набошад, ақаллан шамол мехӯрем ку. хайр набошад, агар ҳаво ба фикри ту боронӣ бошад, онҳое ки ҳар саҳар медаванд, бояд надаванд? албатта бидаванд, аммо дар ҷои мувофиқ бидаванд. лекин нигоҳ кунанд бардоштҳои буняашонро, нигоҳ кунанд ки оё масунияти баданашон сардии ҳаворо бардошт мекунад ё не. сеюм ин ки саҳар ки наҳорӣ нокарда варзиши сабук мегузаронанд, нерӯи ҷисм камтар аст ва каме сардӣ метавонад ба ҷисми мо зарар расонад. ҳамчунин метавонанд тамринро варзишгарони мо дар толорҳои кушоду барҳавои пойтахти азизамон шаҳри Душанбе гузаронанд ки имрӯз бо таваҷҷӯҳу дастгириҳои давлату ҳукумат, махсусан раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, шумораи онҳо хеле зиёд аст. бинандагони гиромӣ, биёед набошад чуноне ки Фарҳод маслиҳат дод, нахуст аз вазъи ҳаво шинос мешавем, сипас ҳамроҳ бо варзишгарон каме тамрини бадан мекунем. мутахассисони маркази обу ҳавошиносӣ вазъи обу ҳавои кишварро барои имрӯз 5 октябри соли 2020 чунин пешгӯӣ карданд. дар шаҳри Кӯлоб рӯзона ҳарорати ҳаво 22-24, шабона 18-22 дараҷа гарм мешавад. ҳарорати ҳаво дар шаҳри Бохта рӯзона 25-27, шабона 21-25 дараҷа гармӣ пешгӯӣ шудааст. давоми рӯз ҳарорати ҳаво дар ноҳияи Данғара 22-24, шабона 19-22 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Норак рӯзона ҳарорати ҳаво аз 19 то ба 21, шабона аз 15 то ба 18 дараҷа гармӣ мерасад. рӯзона ҳарорати ҳаво дар ноҳияи шаҳри Туз 24-26, шабона 20-24 дараҷа гарм мешавад. ҳарорати ҳаво дар ноҳияи 5 давоми рӯз 24-27, шабона 20-23 дараҷа гармӣ пешгӯӣ шудааст. давоми рӯз ҳарорати ҳаво дар шаҳри Хуҷанд 20-22, шабона 17-20 дараҷа гарм аст. ҳарорати ҳаво дар шаҳри Исфара имрӯз аз 18 то ба 19, шабона аз 15 то ба 17 дараҷа гармӣ мерасад. дар шаҳри Панҷакент рӯзона ҳарорати ҳаво 14-15, шабона 11-13 дараҷа гарм мешавад. ҳарорати ҳаво рӯзона дар ноҳияи Айни 8, шабона 6-8 дараҷа гарм аст. дар шаҳри Хоруғ рӯзона ҳарорати ҳаво 5-7, шабона 4-6 дараҷа гармӣ пешгӯӣ шудааст. ҳарорати ҳаво дар ноҳияи Мурғоб рӯзона 1-3 дараҷа гарм, шабона 1 дараҷа сард то 1 дараҷа гармӣ пешгӯӣ шудааст. ҳарорати ҳаво дар шаҳри Ваҳдат давоми рӯз 18-19, шабона 15-18 дараҷа гарм аст. рӯзона дар ноҳияи Варзоб 11-12, шабона 8-10 дараҷа гарм мешавад. рӯзона ҳарорати ҳаво дар шаҳри Ҳисор 19-21, шабона 17-19 дараҷа гарм аст. ҳарорати ҳаво давоми рӯз дар ноҳияи Рашт 9-11, шабона 7-9 дараҷа гармӣ пешгӯӣ шудааст. имрӯз ҳарорати ҳаво дар шаҳри Роғун 14-15, шабона 11-14 дараҷа гарм аст. ҳарорати ҳаво дар шаҳри Душанбе рӯзона 20-22, шабона 17-20 дараҷа гарм мешавад.
забони тоҷикӣ таърихи хеле кӯҳан дорад. бо ин забон ҳазорон нухбагони илму адаби тоҷик сухан гуфта, бузургиву ҳашамати онро сутудаанд. оре ёдгориҳои хаттии пурарзиши адабии динкард, дарахти асурик ва ёдгории зарирон, худойнома, бундаҳишн ки таърих хеле кӯҳан доранд, бар ин гуфтаҳо гувоҳанд. онҳо дар баробари қимати баланди таърихӣ доштан ҳамзамон далелҳои раднопазире ҳастанд дар мавриди шинохти забони тоҷикӣ ва тамаддуни кӯҳани тоҷикон. гузаштагонамон ҳамеша бо ин забон инсониятро ба худшиносӣ ва аз байн бурдани хурофоту зиёдаравӣ даъват намуда, зиндагии бидуни олоишро талқин карданд. воқеан ҳамин тавр аст. аз ин бармеояд ки забони тоҷикӣ забони ростон, забони ростӣ ва забони дилҳост. боиси хушнудӣ ва шукргузорист ки дар даврони соҳибистиқлолӣ забони тоҷикӣ аз таваҷҷӯҳи бештаре бархурдор гардид ва ин омил нуфузу мақоми онро дар сартосари ҷумҳурӣ ва дар миқёси байналмилалӣ маротибаҳо боло бурд. имрӯз забони давлатии мо дар қатори 6 забони бузурги байналмилалӣ аз минбари баланди Созмони Милали Муттаҳид садо медиҳад ва ифтихороти моро аз ҳувиятамон бештар мегардонад. боиси ифтихору сарфарозист ки забони хушоҳангу зебо ва шевову шоиронаи тоҷикӣ маҳз дар замони истиқлоли давлатӣ нерӯи тоза гирифта, имрӯз аз минбари бонуфузтарин созмони дунё, Созмони Милали Муттаҳид баланд садо медиҳад ва шӯҳрати Тоҷикистони азизро дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам афзун мегардонад ки ин ҳама тавассути талошҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ин ҳам як дастоварди бузурги даврони истиқлол аст ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатӣ дар таҳрири нав бо назардошти таҳаввулоти замони муосир ва қонуниятҳои рушди забон соли 2009 қабул гардид ва кумитаи забон ва истилоҳот дар назди ҳукумати Тоҷикистон таъсис ёфт ки ҳадафи таъсиси ин кумита татбиқи сиёсати давлатӣ дар самти забони давлатӣ ва назорати ҷараёни иҷрои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатӣ мебошад. ҳамзамон қабул гардидани барномаи рушди забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои инкишофи босуботи забони миллиамон заминаи хуб фароҳам оварда, дар таҳкими пояҳои асосии рушди забони давлатӣ ҳамчун омили муҳими пойдории миллат ва давлатдории миллӣ, инчунин устувор намудани меъёрҳои таърихиву адабии он мусоидат намуда истодааст. ба забони тоҷикӣ додани мақоми забони давлатӣ, дар коргузории расмӣ ҷорӣ шудани забони давлатӣ, таҳияи силсилаи асарҳои муҳим дар бахши забоншиносии тоҷик, бо назардошти хусусиятҳои миллӣ ба чоп расидани адабиётҳои таълимӣ, илмӣ, методӣ, ҳамасола ба таври пуршукӯҳ ҷашн гирифтани рӯзи забони давлатӣ аз тадбирҳои шоистаи таърихие мебошанд ки дар солҳои соҳибистиқлолии кишвари азизамон ба даст омадаанд. дар тӯли таърих барои муаррифӣ ва шинохти миллӣ ки шаҳодатномаи он забони миллат мебошад, бисёре аз бузургону фарзандони содиқи ватанамон ҷонбозиҳо кардаанд. аз ҷумла хидматҳои беназири сардафтари адабиёти советии тоҷик устод Садриддин Айнӣ ки ба қавли устод Бозор Собир тоҷиконро аз замин чун донаҳо дарёфт ӯ, чун китоби кӯҳна аз вайронаҳо дарёфт ӯ, хеле назаррас аст. забони давлатӣ як рукни соҳибистиқлолии кишвари азизамон мебошад. эҳтирому ҷовидона нигоҳ доштани он қарзи инсонии ҳамаи мову шумо соҳиб забонон аст. дар ҳақиқат забон аз рукнҳои асосии давлати соҳибистиқлол буда дар пойдории давлати миллӣ нақши ниҳоят бузург дорад. аз ин рӯ эҳтироми ин рукни муҳими сиёсию фарҳангӣ, эҳтироми модар, эҳтироми ватан ва давлати соҳибистиқлоли миллӣ аст. махсусан дар шароити пуртазоди замони муосир, дар шароити бархурди тамаддунҳо ва ҷаҳонишавии арзишҳо ин масъала ниҳоят муҳим аст ва ҳар яки моро масъул мегардонад.
мутахассисон дар хусуси қоидаҳои беҳдошт маълумот дода, аз ҷумла шустани дастонро тез бо об ва мушкҳо маслиҳат медиҳанд. Агар дар роҳ бошем ва умуман дар ҷойҳое ки об ва мушкҳо дастрас нестанд ё ин ки зарур аст ки мо дастонамонро дарав безарар гардонем, ҳамроҳ гирифтани маҳсулҳои антисептикӣ кори моро осон мегардонад. воқеан дуруст аст Фарида, чун тартибот ё ин ки риояи тартиботи ҷамъиятӣ аз масъулиятҳои хеле баланди шаҳрвандӣ ба ҳисоб меравад. ва бинандагони гиромӣ, имрӯз ҷомеаи ҷаҳонро паҳншавии дувораи коронавируси COVID-19 фаро гирифтааст ва ин ҳолат ҷомеаҳои алоҳидаро нигарон кардааст. Ба ин хотир мутахассисон пӯшидани ниқобро ба таври ҳатмӣ арзёбӣ мекунанд. аз ин нуктаи назар ки бемории COVID-19 бештар бо роҳи ҳавои қатрагӣ мегузарад ва доштани ниқоб боис мешавад ки ҳам шахсони бемор ба атрофиён зарар нарасонанд ва ҳам шахсони солим худро аз гирифторшавӣ ба ин вирус эмин нигоҳ доранд.